Мегуфт. Барои ҳамин фуқаҳои мо ва шумо мефармоянд, ки агар никоҳи ҳалола кард, ба шарти ҳалола гуфт, ки ба шарти никоҳ мекунем, ки ҳалолаш мекунӣ, боз талоқш мекунӣ, ҳамин чиз кароҳият дорад, лекин бо вуҷуди ин ҳам барои шавҳараш он зан чӣ мешавад? Ҳалол мешавад. Дар ҳақиқат ин ҷазои ҳамон мардҳое аст, ки се талоқа мекунанд. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نواری را برادران و خواهران زیاد به من ارسال نمودند که در اون یکی از مولوی های صوفی که پیشتر به یک چند سخنهای او رد زده بودیم، مولوی معین الدین صوفی، حلاله کردن را جایز دانسته و از قرآن و سنت گویا به جایز بودن او سخن کرده و این عمل را عملی بهترین میگوید و یعنی جایز است میگوید، برای درست کردن زندگی در بین زن شوهر حلال است میگوید. اولا حلاله چیست؟ ما باید مسئله را تصور بکنیم. صورت مسئله همین است که یک مرد زنش را 3 طلاق میدهد و بعد از 3 طلاق دادن میفهمد که زنش دیگر برای او حرام است، به نزد یک ملای میرود، یک کسی میرود که او زن این مردی که زنش را جواب داده است مرد دیگر میگیرد، نکاح میکند، به خودش میگیرد، یک شب به او علاقه جنسی میکند یا که یک روز بر او علاقه جنسی میکند. اونها مختلف هستند، بعضشون یک روز، 2 روز، 3 روز، هر عموما علاقه جنسی باید حتما شود. بعد از این گشته باز این زن را جواب میدهد و این مرد گشته بعد از 2 روز است، 1 روز است، باز زنش را به خودش نکاح میکند و بعد از همین گویا که مسئله طلاقی که داده بود حل میشود. مرد زنش را به نزد یک مرد میرود و این مرد نکاح میکند. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نکاح کند، یک علاقه جنسی کند، همبستری کند، خوب خیز کند که این زن شود حلال شود، با به مردی اوله باز به همون شوهرش حلال شد، یعنی به نیت طلاق میکند. آیا همین نمود عمل از نظر شریعت جایز است یا نیست؟ صوفی ها، همین مولوی معین الدین، این عمل را جایز میداند. البته اهل بدعت این عمل را جایز میدانند، اما اهل سنت و الجماعت، کسانی که قرآن و سنت منهجشان قرآن و سنت با فهم سلف امت است، صحابگان و تابعین، این چنین عمل را بدترین عمل و حرام میدانند. پس ما میگوییم که مولوی معین الدین نامعقول کردی، بینیت خاکالود باد و در این دنیا و آخرت شرمنده باشی. توبه کن از این که به مردم فتوای زنا میدهی، از این که به مردم فتوای والعیاذ بالله طلاق دادن و بعد از این حلاله کردن میدهی. توبه نما و به سوی الله بازگرد. تمام علمای اهل سنت به اجماع این عمل را حرام گفتند. ما گفتیم علمای اهل سنت و الجماعت، و برای حرام بودن حلاله این خودی حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دلالت میکرد. اولا میگوییم که یک مرد وقتی که زنش را 3 طلاق داد، البته طلاقش طلاق شرعی باشد و 3 طلاق را در یک وقت نداده باشد و 3 طلاق را در یک مجلس نه و این و آن، عموما 3 طلاق شرعی واقع شد، همین زن برای مرد حرام است و این زن همان وقت به این مرد گشته حلال می شود که این زن بعد از عده نشستنش، بعد از اینکه والمطلقات یتربصن بانفسهن 3 اشهر، یعنی بعد از اینکه 3 ماه عده اش را میشیند، 3 حیض، 3 طهر است، 3 قروء می نشیند، بعد از این چیکار میکند؟ بارک الله فیکم. بعد از این یک مرد اگر این زن را نکاح کند، نه نکاحی برای حلاله کردن، بلکه نکاح رغبت، به خاطر این زن را رغبت کند، خواهد که به همین زن نکاح کند و زندگی کند، بعد از اینکه به همون مرد نکاح شد و وی مرد گشته جواب داد و باز زن عده نشست، بعد از این میتواند که یک مرد که زنش را جواب داد زنی خودش را بگیرد. یعنی یک مرد زنش را وقتی که 3 طلاق میدهد گشته گرفته نمیتواند تا اینکه وی زن اول عده نشیند، بعد از این شوهر کند و شوهرش اگر جواب دهد و بعد از این عده نشیند و بعد از این بازگردد. Дар ҳолате ки ҳамун марде ки никоҳ карда буд, никоҳаш барои ҳалола набошад, балки барои чӣ бошад? Никоҳи рағбат бошад. Чӣ ки ба ин сураи Бақара ояти 230 далолат мекунад, ки Аллоҳ мегӯяд: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Агар талоқ бидиҳад як мард занашро, ҳамин занаш барои ӯ ҳалол намешавад то ҳамон замоне ки ҳамун зан боз ба никоҳи як марди дигаре, ки вай мард ба хотири зиндагӣ кардан никоҳи рағбат никоҳ карда ва баъд аз он талоқ дода бошад. Ва ин ба иҷмои уламо ҳаст, ки аввал идда зан менишинад, баъд шавҳар мекунад. Агар вай шавҳараш ҳам барои ҳалола набошаду барои рағбат бошад, агар зиндагӣ карда натавониста, баъд аз як муддат ҷавоб бидиҳад, боз идда менишинад ва баъд аз ин шавҳари аввалааш метавонад ки никоҳ бикунад. Аммо никоҳи таҳлил, никоҳе ки барои ҳалол кардани як зан ба шавҳари аввалааш карда мешавад, ба монанди ин ки як мард занашро ҷавоб медиҳад ва боз пешакӣ маслиҳат мекунанд ба як каси дигар, яъне ҳамун рӯз аз фардо аз идда нанишаста яку якбора медиҳанд ба нияти талоқ, ба нияти ин ки ин занро як рӯзу ду рӯз мегираду талоқ медиҳад, як мард мегирад ва баъд аз ин ҷавоб медиҳад, боз идда нанишаста гашта меояд. Ин намуди ҳалола ҳаром аст. Ҳалола ҳама намудаш ҳалол аст, бигӯем ҳаром аст. Ҳама намуди ҳалола ҳаром аст, ки ба нияти ҳалола кардан никоҳ карда бошад. Зан агар идда нишинад пеш аз ҳалола, баъд аз ҳалола идда нишинад, аммо боз ба нияти ҳалола як мард як занро никоҳ кунад, боз ҳаром аст. Аммо имрӯза ҳалолаҳо якчанд, аъузу биллаҳ, мухолифати шаръӣ доранд. Аввал идда нанишаста ҳалола мекунад, ҳалолааш ба нияти ҷавоб додани ин зан баъд аз як муддат аст, яъне никоҳи рағбат нест, никоҳи ҳалола аст. Ва баъд аз ин, баъд аз ҳалола ҳам идда нанишаста боз ба шавҳари аввалаш мегирад, ки ин ҳама ҳаром аст. Ва инро уламо мегӯянд, ки ба монанди зино аст, ин зино аст. Ва баъзе аз уламо ин чунин инсонҳоро зинокор гуфта ва ҳукми қатлашро бароварда, ё ки аз ҷиҳати фасод, ҳам фасод ҳам зино гуфтанд, аз ҳамин ҷиҳат ҳукми қатл гуфтанд. Аммо бисёри дигар аз уламо гуфтанд, инҳо зинокоранд, ки бояд дарра зада шавад, ҳамин ҳалолакунанда ва ҳалолашаванда. Абу Довуд дар сунанашон, имом Абу Довуд, имом муҳаддисини аҳли суннат валҷамоат, дар сунанашон аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят мекунанд, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯянд, ки лаъана аллоҳу алмуҳаллила валмуҳаллила лаҳ. Аллоҳ лаънат кардааст касе ки ҳалол, як марде ки занашро ба ҳалола медиҳад ва як марде ки ҳамун занро ба хотири ҳалола кардани зан никоҳ карда бар худаш мегирад. Ва лаънат бод, уламо мегӯянд, ба ҳамун олиме ки ҳамин чизро дастгирӣ мекунаду ҳамин чизро дар байни мардум мунташир месозад ва фатво медиҳад. Субҳаналлоҳ, нигаред, ки ин ҳадис ҳадиси се аст, ки Албонӣ ва дар саҳеҳи Абу Довуд зикр шудааст. Муҳаллал, муҳаллил ин касе ки як марде ки занашро барои ҳалола кардан медиҳад, ва муҳаллал ин касе ки, ё ки бигӯем муҳаллил ин ҳамун касе ки зани як мардро ба худаш никоҳ мекунад ба хотири ин ки ин занро чӣ кор кунад? Ҳалол карда ба як мард бидиҳад. Аммо муҳалла, муҳаллала ва муҳаллал ин шавҳари аввалааш аст, як марде ки занашро ба як мард медиҳад. Ибни Моҷа дар сунанашон ривоят мекунанд аз عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أخبركم بالتيس المستعار؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: هو المحلل، لعن الله المحلل والمحلل له. Албатта, дар саҳеҳи сунани Ибни Моҷа ривоят шудааст, ки Албонӣ саҳеҳ медонад. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки оё ба шумо хабар бидиҳам аз як таккае ки иҷора шудааст? Аз оё ба шумо хабар бидиҳам аз таккаи иҷорашаванда? Гуфтанд, ки бале, эй Расулаллоҳ, ба мо хабар бидеҳ. Паёмбар гуфтанд: ин муҳаллил аст. Таккаи иҷорашаванда ин ҳамон марде ҳаст, ки зани дигар касро мегирад, ба худаш никоҳ мекунад ба қасди ҷавоб додан, ба қасди ин ки ин занро як бор алоқаи ҷинсӣ мекунад ва боз ба шавҳараш мегардонад. Иҷора мешавад, пул мегирад. Бале, имрӯз ҳаст дар Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон, дар ҳама ҷо ҳаст, ки мардҳои махсус ё пешвоҳо, ҳатто муллоҳое ҳаст, ки пула бурда медиҳед, зиёфатша нағз мекунед, зана медиҳед никоҳ карда ва як шаб қати зан хобу хез мекунад, ҳатман бояд хобу хез кунад, ва баъд аз ин мебароред, метиҳад, мегӯяд, ки ин зани ту аст, биё никоҳ куну гир. Ино таккаи иҷорашаванда аст, ки Аллоҳ лаънат кардааст. Лаънати Аллоҳ ба ин намуд мардҳо буд. Ва паёмбар с салам гуфтанд: лаъана аллоҳу лмуҳаллила. Аллоҳ лаънат кардааст ва лаънат кунад ҳамун марде ки муҳаллил аст, зани касро никоҳ мекунад ба хотири чӣ? Ба хотири ҳалола кардан. Ва муҳаллала лаҳ, ва ҳамун мардеро Аллоҳ лаънат карда аст ки зани худашро ба як марди бегона барои ҳалол кардан медиҳад, талоқ медиҳад ва баъд аз ин мебарад медиҳад. Ҳадис ҳадисе аст. Абдураззоқ дар мусаннафашон аз Умар ибн Хаттоб радиаллоҳу анҳу ривоят мекунанд ки Умар ибн Хаттоб дар ҳолате ки хутба мекарданд гуфтанд: валлоҳи лав авта бимуҳаллин ва муҳаллалин лаҳу илла раҷамтуҳа. Қасам ба Аллоҳ ки агар муҳаллил ва муҳаллал ба дастам ғалтад, ҳатман раҷм мезанам гуфтанд. Раҷм мезанам чист? Сангсор карда мекушам гуфтанд. Сангсор карда кушта мешавад. Барои чӣ? Барои он ки гуфтанд ҳар дуяш зинокор аст. Як марде ки зани худашро медиҳад ва як марде ки зани касеро никоҳ ба худаш карда як вақти муайян боз ба хотири гардонидан метавонад, никоҳи рағбат не, никоҳи таҳлил мекунад, муҳаллил мекунад, ҳар дуяшо гуфтанд. Барои он ки якаш занаша дод, якаш ин, ва ҳатто занашро ҳаминҷо занро ҳам қатъӣ мекунад. Субҳаналлоҳ. Ҳоким аз Нофе ривоят мекунанд ки як марде ба Абдуллоҳ ибни Умар гуфт ки имраатун тазавваҷтуҳа уҳиллуҳа лизавҷиҳа лам яъмурни ва лам яълам. Як мард як занро яъне ба занӣ мегирам ва ба мақсади он ки ман ҳамин занро мегираму бо гашта ҷавоб медиҳам, бо гашта никоҳ бо гашта талоқша медиҳам ба хотири ин ки ба шавҳари аввалааш ҳалол шавад. На марди аввал медонад, на зан медонад, ман худам ҳамин корро мекунам. Як занро никоҳ мекунаму боз ҷавоб медиҳам ба хотири ин ки ба шавҳари аввалаш гардад. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар мегӯянд ки ла илла никоҳу рағба, не, ин кора дуруст нест, магарам никоҳи рағбат. Яъне ту никоҳ кун барои зиндагӣ кардан. Агар ин зан ба ту хуб хоҳишат ба туғрӣ омад, зиндагӣ кун, агар рост наомад, ҷавобиша бите. Аммо ба нияти ин ки ман ҳалол ба шавҳари аввалаш мекунам, накун гуфтанд. Ва кунна наъудду ала аҳди расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам сафҳан ва қала ла язалани заниайн. Ҳар касе ки ҳамин таҳлил мекунад, никоҳи ҳалола мекунад, мегӯянд ин зинокор аст, мегӯянд. Субҳаналлоҳ. Ва ин макатha 20 сана, агар 20 сол ин зану мард ба ҳамдигариаш зиндагӣ кунад, аммо қасди аввал ин барои ҳалола кардан буд, ин ҳаром аст ва ино ҳар дуяш зинокор аст, мегӯянд. Пас аз имом Аҳмад ибни Ҳанбал пурсида шуд ки як мард як занеро ба хотири ҳалола кардан никоҳ мекунад, ҳукмаш чист? Гуфтанд ки والمحلل اذا گفتن اذا اراد بذلك الاحلال فهو ملعون. اگر همون مرد یک زن به خاطر حلال کردن نکاح کرده باشد، این ملعون است، لعنت کرده شده است. سبحان الله. پس این حرام است و این فتوایی که این ایشانها، این یا که بگیم مولوی معین الدین میدهد، فتوا برای زنا داده شده است. فتوایی که داده شده است، فتوا برای زنا داده شده است. در صحیحین آمده است که از حدیث عروة بن زبیر أن عائشة أخبرته أن امرأة رفعت القرض جاءت رافعة القرض جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن رفاعة طلقني فمتى طلاقي. یعنی این حدیث هم دلالت میکند که هر زنی که از شوهرش به 3 طلاق جدا شد، گشته به شوهرش رفتن نمیتواند و به حلاله کردن هم حق ندارد. اگر یک مرد به نکاح شوی آمد به نیت حلاله نه و به نیت رغبت آمد، نکاح میشود. اگر زندگیش نشد، گشته اگر جواب دیاد عده می نشیند و رفتنش جایز است. پس بارک الله فیکم، ابن قدامه رحمه الله میگن که نکاح محلل فاسد است و به این تمام احکام عقدهای فاسد گرفته میشود و با همین نکاح محلله زنی که 3 طلاق از شوهرش جدا شده است حلال به شوهرش نمیشود. یک مرد اگر زنش 3 طلاق تد حلاله کرده به خودش گرفته باشد، داند که حالا زنش به او حلال نیست، به زنی حرام زندگی کرده شده است. سبحان الله. و بناءً با این مسائلی که به شما ذکر کردیم بیان میکنیم که حلاله کردن حرام است و به حلاله فتوا دادن حرام است و معین الدین در اینجا مخالفت بزرگی با شریعت کرده است و دعوت میکنیم که به سوی الله توبه کند و بازگردد و این مسئله را یک نظر دیگر دقیق بکند و تعصب و کورکورانه با تعصب در این مسائل سخن کردن را بس کند. بارک الله فیکم.